ба назарат чунин наменамояд ки гӯё ҷаҳон шикаст хӯрдааст. ҳиссиёте пайдо намешавад ки чизе дар ҷаҳон нодуруст аст. ҷаҳони худо офарида мебояд пур аз некӣ мебуд, аммо одамон беитоатӣ карда роҳеро интихоб карданд ки онҳоро аз худо дур месохт. бинобар ин ҷаҳон ва мо шикаст хӯрдем. библия беитоатӣ моро гуноҳ меномад. гуноҳ аз дили мо мебарояд, бо амалҳои мо аён мешавад. беитоатии мо ба худо маргро ба замин овард. марг ҷудо шудан аз сарчашмаи ҳаёт аст ва мо ин ҷудогиро дар вақти ҳиссиёти айб ва шарм доштанамон эҳсос мекунем. азбаски мо аз худо ҷудо шудем, мо бо қуввати худ наметавонем то ки аз гуноҳ раҳо шуда ҳаёти худро барқарор кунем. агар ҳама чиз бо ҳамин ба анҷом мерасид, он гоҳ таърихи одамизод фоҷиавӣ мешуд, аммо худо роҳеро фароҳам овард. ӯ аз ибтидо нақшаи наҷотро дошт. худо нақшаи худро ба наслҳои гузаштаи мо ошкор кард. дар библия гуфта шудааст ки иброҳим ба худо имон овард ва ин барои ӯ адолат ҳисоб карда шуд. омода будани иброҳим барои ба қурбонӣ овардани писари худ исҳоқ исботи итоаткории ӯ ба худо буд. дар лаҳзае ки иброҳим кордро гирифта исҳоқро куштанӣ шуд, худо ба иброҳим барраеро дод то ки вайро ба ҷои ӯ қурбонӣ кунад. аз рӯи адолати худо мо барои гуноҳҳоямон сазовори марг ва ҷудо будан аз ӯро дорем. вале азбаски худо моро дӯст медорад, ӯ мехоҳад ки мо ҳаёти ҷовидонӣ дошта бошем. чӣ тавре ки барои қурбонии иброҳим худо исҳоқро бо барраи иваз кард, ҳамин тавр худо исоро ба замин фиристод то ки ӯ барои мо қурбонӣ шавад. қурбонии исо гуноҳҳои моро пӯшонид, моро аз марг озод кард ва одил гардонид. исо дар асл худо буд ва инсон табдил ёфт то ки ба ҷаҳони мо биёяд. ӯ бемориҳои моро ба сар мебурд ва маргеро ки мо сазовор будем ба ҷои мо ӯ мурд. ӯ маргро ғолиб омада рӯзи сеюм аз мурдагон эҳьё шуд. ин аст хушхабарии библия. ба воситаи имон ба исо худо ба мо ҳаёти ҷовидонӣ мебахшад. вақте ки мо исоро қабул мекунем, ӯ шармандагии моро ба шараф, айби моро ба порсоӣ иваз мекунад. библия мегӯяд, зеро ки музди гуноҳ мамот аст, аммо бахшоиши файзи худо ҳаёти ҷовидонист ба воситаи худованди мо исои масеҳ. ин бахшоиш аз они ту танҳо он гоҳе мешавад, вақте ки ту онро қабул мекунӣ ва ба воситаи дуо онро худи ҳозир метавонӣ иҷро кунӣ. исои худованд, муҳтоҷи ту ҳастам. ташаккур ки худро қурбонӣ кардӣ то ки моро аз марг наҷот диҳӣ. туро ҳамчун наҷотдиҳанда ва худованди худ қабул мекунам. ташаккур барои омӯрзиши гуноҳҳоям ва барои ҳаёти ҷовидонӣ. ҳаёти маро ба дасти худ бигир ва чӣ тавре ки мехоҳӣ ман бошам, ҳамин тавр бикун. омин.